Салом алейкум бародаро. Ини бародаро ҳастанд, данёми дар шаҳри Самар ҳастанд. Шаҳри Самара бора мебаранд ба Тоҷикистон. Хуҷанд, Душанбе, Қурғантепа, Данғара, Кулуб. Одамои бовариноканд. Аввалаш Аллоҳ 12 солки рафта омадисанд. Ҳар дими мошино конкретна бор паста, яъни бора мебаранд. Иншаллоҳ ки бе ягон исуснай. Якта мошинаш ине деюмаш ҳамихи 10 хизматанд. И бародаро бисёр бародари хубанд. Нормал нархан мебаранд. Паста, яъни иншаллоҳ ки 10 хизматанд далинанд. Дери дер 3 рӯз маън мекунанд борта, ямодумо маън намекунанд. Бародарои бовариноканд. И фирма иншаллоҳ ки беҳтарин дами линанд. Карочи айни мо бо гап мезанем, скидка дора. Худованд ҳамата барори кор роҳи сафед нигаҳдор бошад.